Салом алейкум ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва технология ва пешрафтҳои замонавӣ. Имрӯз баъзе блогерҳо байни ҳамдигар визов партофтаистанд. Бисёртар дар бораи технология, яъне дар бораи телефонҳо гап рафта истодааст. Пешниҳоди ман ба ду канал аст. Сразу ба ду канал. Якум канал канали Мирзоев ки дар бораи технологияи телефон аст ва дуюм канал асобина барои Усто Умед. Усто Умед фена дидӣ? Анами визов специально барои имина барои тай. Канали Усто Умед яке аз каналҳое мебошад ки фақат дар бораи технологияи телефон аст. Усто Умед ман сухани ман визови ман барои шумоаст. Шахсан ман телефони iPhone дорам. Шикаст экранаш, экранаш шикаст. Барои ман қимат аст ки ман экрана полни алиш кунам ва мехоҳам ки танҳо ҳамин стеклош алиш кунам. Ва шумо ба мо нишон медодем ки ҳамин стеклоро чӣ хел алиш мекунам. Вақте ки стеклоро ки алиш кардам, албатта стеклои шикастагиро ки алиш ки кардам, албатта чӣ мешавад? Стеклоша ки алиш кард, экрани мо нав меистад, барое ки экран шикастагӣ нест. Танҳо стекло шикастагӣ, дидем? Стекло шикастагӣ тамом. Ана ин визови ман барои Усто Умед аст ва канали Мирзоев. Кадом аз шумо агар ин пешниҳоди маро қабул кунед ва нишон диҳед ки чӣ хел алиш карда мешавад, албатта мо баҳри шумо як тӯҳфаи пешниҳод дорем. Албатта як асбобе ки барои худи устоҳои телефон лозим аст, ки барои санҷидани телефон аст, албатта аз тарафи мо ба шумо тӯҳфа карда мешавад. Ташаккури зиёд бародаро, ҳаматон дастгирӣ кунем канали Усто Умедро ва канали Мирзоева ки барои шумо, барои беҳбудии шумо, беҳбудии телефонҳои шумо пешкаш карда истодааст технологияро ва тарзи сохтан. Бародарини азиз, ҳамчун ман гуфтанӣ ҳастам ки дар Таганский ряд 119 бутик устои телефон аст аз Ӯзбекистон. Омада аз номи канали Самбои ТВ, яъне YouTube гап занем, албатта телефонҳои шуморо ба нархи арзон соз карда метиҳам. Ташаккури зиёд ба диққататон. То боздид. Ман интизори ин визова қабул кардам ва шахси дигар касам агар тавонад ин технологияро нишон диҳад ва экрани шикастагиро, шишаи шикастагиро агар нишон диҳад ки шиша синемат кард ва шишаи нав монд, албатта мо барои вай якчанд классро дариқ намедорем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд ба диққататон. Ман будам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург.